Як қиёмат мурғо хубаи. Ана, бобиҷон. Лабай. Мошиноро дидед? Ҳо, дидум. Ширкати Бахтиёр дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. Бача. Ана, вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон, ки даромад, аз ҳамин Хуҷанди бостонӣ сар карда, тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. Бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. Не, гарантия. Бале. Эй, нумераҳакҳои бобош, шумо фаҳмидем. Ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ будай. Шумоам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. Хелиам мешуда, хеле шумо якум бор дидесам, хеле хелиам меши. Хоначо кадам, э, мирх чико када, хелиам мешида. Ҳози бест чариша якум бор дидим, бой хелиам мешида. Холдор бой ҳама кори дунёро медониста, ягон касе кора ёд мете. И чӣ хел оварда тухма, чӣ хели мурға хоб када, и хеле пайдо шуда, ман ҳайрон мешавам. Холдорбой, беби холдорбой, беби холдорбой. Лабай, лабай. Я. Это, я. Чодаи ҷиде, боби холдорбой, як гови зарди калони зоти шухош, калон калон, ҳамун гова ҷусоа. Ха, чака, шир дакора, чака дакора. Гӯш кун, мара янга ма бугӯ ки бодава бурава ки мурғот гова макидеста як то.